салому алайкум тамошобинони азиз, бародарони гиромӣ. Имрӯз якшанбе, кавбозори Колхози Россия, 12 ноябри соли 2023 дар кавбозори Колхози Россия қарор дорем. Бозор бозори хубай, кавгоҳ ҳархела кавг бисёрай, кавгоҳи хуб ҳаст. Кавги крусай, кавгоҳи сафедай, гибритай, ҳамаи намуди кавг ҳаст. пеш аз ин бозора сиёмка кунам, бародаро як чира гуфтаниём. кадом кавги шумо дар маҳқул мешава, шумо дар комментария бинависе, рақамҳои телефонаш дар ман боша, метимтон. ин хел рақама ман дар видео монда наметавонам, ба хотире ки ай гап зиёдам шава, вақте ки рақама дар видео мемонам, мисол баъзан бародарои аса як сол пасам ки бидроянд тамошо кунанд, фикр намекунанд ки видео як сол шидагӣ, ӯ кавг мурд, зист, куҷо шуд, куҷо нашуд, занг мезананд. хулоса соҳиби кавг мана занг мезана, ака ӯ кавги ман мурд, гиҷо шид, олиам дар бораи ҳавай зангам зада истодиям. хулоса ҳамин хеле корҳо бисёр шид. Дар видеои пешин ман мемондам, ҳамин хеле корҳо зиёд шид, ба ҳамин хотир ҳозиро намемонам рақамашона дар видео. кадом кавги шумо дар маҳқул мешава, ман кӯшиш мекунам ки рақамҳои соҳиби кавгоро бигирам. ҳар кадомеш ки дар дасти ман боша, ба шуморо пешниҳод мекунам. саломат бошед бародаро, дастгирӣ мекунем видеора, подписатсия ва лайка фуромӯш намекунем. ин қафасҳои хубам, беҳтарин қафасҳои бофчу бофти хубай. худо хоҳа рақамҳои устод дар дасти ман ҳаст, дар кадоме дар кора қафасҳош ай 100 сомонӣ сар мешанд, 200 сомон, 300 сомонам қафас дорад. хоб бародаро, ина ҳамин ина кавги дулан, оли нархша маълум накардай. кавги дуланаш ина ҳамин кавги хуб метавонед. як 2 сола ҳаст. ина кавги гибрид, нархш 3000 сомонӣ. кавги беҳтарин гибрид. ина кавг 1000 сомонӣ нархш, думаста ҳай. кавги маҳаллӣ, кавги бартанги помирш мега, чуҷа калон карага, чуҷа парвара.
این یک کاغ خوبی دیگه 2000 سامانیش میگه 2000 سامان کاغی از 3 مسته های کاغی بهترینه خب این یک کاغی سفید چوجای میسولا های نرخش 2000 سامانی میگه حال پیخ نبرورده کاغی سفید نر چوجای این باید کاغی پومیر 2000 بخشش 1200 سامانیش میگه کاغی پومیر کاغی خوب اینی آنه کاغی بولو کاغی دولان های 5000ش میگه کاغی دولان کاغی جان پوهش 5000 سامانی میگه کاغی خوبه کاغی کانفاریو ده خیلی کاغی پومیر با همه معلومه که گپش در زبان شای این کاغی پومیر بهترین کاغا کدام ایده در کاره رقم صاحبش هست اسم کاغا میشه خب اینه یک کاغی بهترینی دیگه بازاری خوبه همه نمودی کاغ هست کاغای خوب است ما هم کاغای بهترین شجیدا میکنیم برای شما نوار میکنیم خدا خواهد یک کاغی خوبه بهترین کاغ برای تماشا برای فروش نه
کاو گیبریت های گیبریت نرخش 2000 میگه صاحبش نو یافتیم 2000 میگه نرخش کاوگ گیبریت کاوگ خوبه نیک کاوگ بهترینه سیر فریاده با آدم رو مایا اینه کاوگ دولان دولان ناو جنگش موندن ای جنگ برامدگی یک ده کاوگ قطی جنگش موندن هر دش هزار خلاصه نرخش 3000 سومانی میگه 3000 سومانی نرخش کاوگ دولان خیلی با سودا میشن با سودا میشن این ماده شد چوجای گیبریت نرخش 2000 سومانی چوجای خوبه اینه یک کاوگ خوبی دیگه نرخش 1000 سومانی 1000 سومانیش میده این کاوگی بهترین بود کاوگای محلی هست این کاوگی دست باز 1000 سومانش میگه کاوگی خوبه نیک دست بازی میکنه خب اینا برادرای را که قفس در کره اینا قفس تو 50 سومون 60 سومون 100 سومون وابسته بر رزمیر شای رزمیرش
калону майда размериш калон боша 100 сомон, 120 сомон то 150 сомона, майда боша 50 сомон. қафасо беҳтаринина таҳакш мекунам. ина ҳамаш қоидавияй. касе дар қафас дар кора рақамҳои қафассозкун ҳаст, метиемш. хулоса қафасҳои хуб. ина қафасҳои шикорӣ 80 сомон, 100 сомон. 100 сомони ё 80 сомони қафасҳои хуб. ҳами қафасҳо барои шикор хубанд, беҳтаринанд, мустаҳкаманд. хоб ина бародаро кавбои сурак. кавбои сурак барои кавб донхӯрак ҳамаи намуди чӣ ҳаст. тамошо ҳар чизе ки дар кора меёбӣ. ин кавбои сурак 150 боло. ина сихак дону ҳалқаҳои гарданӣ. мутаассифона дар бозор ҳалқаҳои туркӣ нест, фақат ҳалқаҳои тоҷикия. ина 50 сум, 60 сум, ина инош 30 сомон. хайна побанд 15 сомонӣ. ҳамаи намуди чиз ҳаст. хоб ина бародарои азиз саватҳои шикорӣ, саватча, саватҳои хушрӯ. лоқи болош қатиша. чанд сумай нархш гуфти ака? 130 сомони қатина ин болоҳакаш. ина иниш 100 сомони. саватҳои хушрӯам барои шикор. хай бо иҷода инаи кавгиракҳо ҳастанд. ия чандиян? ина 150 сомони ини сандуқчаҳо. ина аҷоибот босохтагия. ина дар поёнаш вай дора, ина ҷои хурхурак дора. ҳамаш қоидави хушрӯ. аҷоибот караги. хоб инам хел ҳалқаҳои гардана. сихакош қатӣ. дар бозор ҳама чиз ёфт мешавад ба ҷуз ҳалқаи туркӣ. хоб ина ҳалқаҳо сохти тоҷикия. хамиром ҳалқаҳои хушрӯанд. ҳалқаҳои гарданиш нархошро ҳамон нархҳо 150-200 сомон то 200 сомон, 200 боло нестанд. ҳалқаҳои хубанд. хай рақамҳои ака ҳаст. кадомида дар кора метиемш бо маслиҳат мекунанд қатиша. хоб бародарони азиз, хулоса бозор ҳамин бозори хуб буд. тамошо кардем. подписатсия ва лайка фуромӯш намекунем. дастгирӣ кунед то ин ки наворо пай дар пай бишаванд. шумо дастгирӣ кунед, мо барои шумо пешниҳод мекунем. худо нигаҳбони мо шумо то наворҳои оянда.